дирӯз се нафар ғолибони озмуни акси зебои кишварам Раҳмоналӣ Худойбердиев, Назокат Иброҳимова ва Муҳаммад Зохиров дар вазъияти тантанавӣ бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва сипоснома қадрдонӣ шуданд. Озмуни мазкур 2 моҳ идома карда наздики 80 нафар иштирок намуда ҳудуди 300 расмро пешниҳоди аъзои ҳакамон намуданд. Аъзои ҳакамон пас аз таҳлилу баррасӣ ғолибонро муайян карданд. چیزی که خودشون ابراز داشتن در هر سه عکسایی که از منظره‌های زیباترین کشورمان پیشنهاد گردیدن یک فلسفه زندگی وجود دارد. ҳамчунин ба 12 нафар иштирокчиёни фаъол ки ҷойҳои таърихии Тоҷикистонро бо истеъдоди нотакрор расм гирифтанд, барояшон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ ҳадя гардид. ҳадаф аз ташкили озмуни мазкур маърифии кишвар ва манзараҳои зебову нотакрори Тоҷикистон арзёбӣ карда мешавад. зеро ба гуфти масъулин дар кишвар ҳудуди 3000 маконҳои таърихиву сайёҳӣ мавҷуд буда, мақсади мо муаррифии Тоҷикистон дар арсаи байналхоқӣ мебошад. фарҳанги мардуми мо аз сари нав бедор кардани мо дар кор, аз сари нав ватани мо дунё ба нишон додани мо дар кор, аз сари нав ҷавонони мо тарбият кардани мо дар кор. Тарбият вақте ки гап дар бораи ватан мерад, мо бояд ки ҳама ҳиссиёти шахсии худа як тараф бимондан дар кор. ин бахилӣ якдигаре, ин маҳалчигӣ якдигаре, гапи ман дуруст, гапи ту не. Ман ин гапҳои ақли кӯтоҳ будана, аз дурандеш набудана мешавад ин гапҳо. Абдумаҷид Раҳимов, мудири шӯъбаи рушди сайёҳӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят гуфт ки дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ташкили чунин озмун хеле ба маврид мебошад, зеро барои ҷалби бештари хориҷиён ва фарҳангу оини тоҷикон мусоидат хоҳад кард. сайёҳӣ яке аз соҳаҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ ба ҳисоб рафта, таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин соҳаи муҳими иқтисодӣ ба сол назаррас аст. бояд қайд намуд ки бо қарори дахлдори раиси вилоят аз 1 апрели соли ҷорӣ дар сохтори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят шӯъбаи рушди сайёҳӣ ва дар сохтори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳрҳои Истаравшан, Исфара ва Панҷакент бахшҳои рушди сайёҳӣ таъсис дода шуданд ки он баҳри амалисозии сиёсати давлатӣ дар бахши сайёҳӣ дар маҳалҳо ҳамаҷониба мусоидат менамояд. раҳнамои Тоҷикистон маҷаллаи сайёҳӣ буда соли 2014 таъсис ёфтааст. ин маҷалла дар бораи маконҳои таърихӣ ва сайёҳии кишвар нақл мекунад. дар маҷалла асосан аксҳо ва шарҳи онҳо ҷой дода мешавад. дар назар аст ки даври дуюми озмуни акси зебои кишварам моҳи сентябр дар шаҳри Душанбе баргузор шавад. гузориши Муниса Аттаева, Афзал Босолиев, Валиҷон Рӯсматов, Азия.